салом алейкум, мардуми шарифи Тоҷикистон, номи ман Аюб. Умедворам хуб ҳастед. Группаи бисёри экстремисту имрӯз соатҳои 20:00 бо вақти Москва мо эфир даем. биён эфирда гап занем, ҳақиқата гап занем. барои чӣ имрӯз назариёе ки дар территории Российской Федерации, как ИГИЛ запрещено дар Российской Федерации и дар Ҷумҳурии Тоҷикистон, терроризм. Шумо маро мефаҳмед? Эдал Байобо терроризм эълон кардагӣ ҳастанд. Не ки Муҳаммад Иқболи гадо, яхе шаҳрвандон мегӯянд Муҳаммад Иқболи син сатана, син стунёр. барои чӣ дар эфирош, дар тамоми видеош номри карта монисае ки ай территорияи Российской Федерация мара пул рӯй ки барам ачаи дурама фарзандои ҳаромиёма сер кунам. Группаи бисёри экстремисту шумо мегӯед озодӣ. Так чӣ гуфтанӣ ҳастӣ? именно барои картае ки мондагӣ аст. шумо хушвақт медонед ки касе ки пул рӯй кунад ӯ пишти панҷара ҷошад. барои чӣ имрӯз шумо намебироед як 2 минут сухан кунед ки назариёи игило хто мегӯяд ку группаи бисёри экстремисту камзани точка бевака чӣ мегапа гап намезанед шумо? барои чӣ? баъд шумо мегӯед ки мо қатъиво нестем Исоқов Аюб, мо ӯро рӯй дидан надорем, мо ҳамаи ӯро депортатсия мекунем, кӯшиш кардем. рӯдтон аст ё накунем? агар шумо группаи бисёри экстремисту зидди ишшакало бошед, мебироед ба хотири модари пире ки бисёр ҷавонҳо ҳастанд бовар кунед соли таваллудаш 96, 97, ман 95 надидам. ҳаст суат дошт. ба хотири модарошон чӣ ба намебироед бигӯед группаи игили сохай шумо игилшон мегӯед. бас кинед мардума пишти панҷара бурдан. имрӯз мо мардуми шарифи тоҷик интизор ҳастем дар эфир. хорошо? мардуми шарифи Тоҷикистон. А так шумо метавонед биброед мине хтона гап занед и против группаи бисёри экстремисту. И назариёи террористои запрещено дар Российской Федерация, дар Ҷумҳурии Тоҷикистон, ватани азизи мо шумо, мардуми миллатдӯст. зинда бошед.